И болгарка хитоӣ боша, чӣ боша? Хитоӣ ай, братан. Братан, Усмон, намедони срок ш чанда, чанд қая? Хитоӣ нависондагия. Хитоӣ нависондагия. Медонам хитоиро, братан. Срок ш як сол ай, братан. Агар хушрӯ истифодааш барӣ, як солу як рӯзай. Во. О, братан. Ту иқа басаводи, баъд чӣ кор мекунӣ дар иҷа? Мара чанд бор, братан, даъват кардан Хитой, биё депутат шане, ки назари Аллоҳ пастидай. Ҳамаш мешава, братан. О, чо кардӣ ту корора? Ма дидам у корора, о, мешава, шидания. Майли. Чо Брат, чо кардӣ, брат? Ичи як проблемаи хеле грандиозный дорам, бача. Чо кардаи? Бля, буду арӯсам днюха дора, день рождения ш рафтестай, ман нарафтестам, хит кардӣ. Чо кардаи? Чӣ проблема? Охай, пул дар кора, ки ягон падаря бигирем, баремш. Агар боша, ай дастат биёя, бите ягон сум, ба ҳисобкитобш мекунем. Срочно ибада? Срочно, ҳозир, инами ҳозир, соат 12 шав нашида ман бояд бирам уро. Шид, шид, братҷон, проблема не, срочно боша ку. Инамиҷа бесто, ман саҳар қати миём. Ай. Ками МС Диловаршоам омагӣ буд. Дурореншку я суруди хиса пешниҳод кунам. ओ दिल वालों, दिल मेरा सुनने को बेकरार है, कहो ना प्यार। Ирам ҳами Ленинский район роиш кунем. Фирӯза Ҳафизовара дурореншку я суруд пешниҳод кунам. मत करो मुझसे इतनी मोहब्बत देव, बहुत तड़पोगे, बेवजह तकलीफ होगी तुम्हें। आखिर ऐसा क्या है मुझ में, क्या है? Алло, психбольница и Ленинский района, ядик бемор дорем, авоёра қабул кунем. Доктор, мебахши, ҳами Фирӯза Ҳафизовара гардон. О, вай тағай занг зад, гуфт, ки соқ саломата, ягон касалӣ надора. 100% тағаш одам вазбимда. Ҳами МС Диловаршоро сахте маҳкам кунӣ, ки вообще набуроя.